لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали ман. умедворам ҳамаатон сиҳату саломат ҳастед. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯза влоги мо сар мешавад аз анамин пикник. беҳад иҷа гарм шудагиай 35-34, лекин ҳаво беҳад буғай. хонаи мо бо кондитсионер надорем, фақат вентилятор катиай. баъди обед буд, дадашон гуфтанд ки биё равем. ман гуфтам аллакай уже соат 3-3:30 куҷо мерем, якдам пас шаб мешавад. мерафтем ай саҳар мерафтем ки гуфтанд не биё вай мени накун, биё равем. агар ки наравем қатъи бачаҳо сирона мерам. анам хали тамошобинои азиз, камтар харид кардем омадему. шашлика маринавад чама кардам. пухтанаш ҳаққи дадашон. беҳад шашлик мулоими хушрӯ омад. тамошобинони азиз, тарзи маринавад кардани шашлика ма шумода мегум. и рецепта мада додарам нишон додагиай. вақте шумо гӯшта маринавад мекунед, приправаи шашлични аралаш мекунед. якта дута кивия майда реза кунед, қатъи ҳаваи гӯштатон аралаш кунед. ҳам гӯшта мулоим мекунад, ҳам сочни мекунад гӯшта. گفتم چمنم سینه علویستان شد گفتم چمنم سینه علویستان شد گفتم وطنم دلم زغم گریان شد گفتم وطنم دلم زغم گریان شد گفتم چمنم سینه علویستان شد گفتم چمنم سینه علویستان شد گفتم که کنم حکایتی قسمت خویش گفتم که کنم حکایتی قسمت خویش گم در دهنم